автори канал ягон каса ба ягон қонуншиканӣ ё ин ки ба ягон кори бад даъват намекунад. Мақсади видео барои дарс шиданай, яъне ки одамо бидонанд ки ягон кори бад натиҷаи хуб надорад, на дар дунё, на дар охират. ҳамада салом алейкум бародаро, хушомадем ба канали Сим Шарипов. Бу шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Имрӯз гап мезанем дар бораи яке аз маньякҳои даҳшатноктарин, хатарноктарин маньяке ки рекорд гирифтагиа дар таърихи одамизод. И аст Педро Алонсо Лопес. ва як хабари муҳим ба мухлисои ҷангувару бозингаро бародаро, касе ки бисёри вақти худшона дар тамошои бозию ҷангҳои варзишӣ мегзаронанд, шумо метавонед ки дар шуғули дӯстдоштаи худтон боз пул кор кунед. Ба ссилкаи дар комментария закри пиша бигзаред, регистратсия кунед ва промокоди канал бонус ба даст биёред. Ссилка ва промокод дар комментария закри пиша. Рафтем. яъне ки дар китоби рекордҳои Гиннес қарор дорад аз ҳама маньяки жестоки, маньяки Колумбии Педро Алонсо Лопес. Танҳо официални шумораи одамое ки ӯ куштагиа зиёда аз 300 нафаре. Корҳое ки ӯ дар солҳои 1970 мекард аз корҳои Чикатилода даҳшатноктаре. касе ки намешиносад Чикатило кияй, видеош дар канали нави мо ҳастай бародаро, ба паскаска бидороин тамошо кунед. Не ки аз ҳамада ғайриёдигиш чие ки чихеле ки шумо фаҳмидин ин хеле одама бояд ки ҳукми қатл битан, а не ки аз турма озод мешавад. Аҷоиба? Барои ҳамин хотир то охира видеоро тамошо кунед. Кӯдакии Педро Алонсо Лопес бад набуд, даҳшатнок буд. Падари ӯра Медардо Риоса ки дар партияи консервативи Колумбия кор мекард, 4 апрели соли 1948 мекушанд, ним сол пеш аст ба дунё омадани Педро Алонсо Лопес. модараш Белинда Кастанеда бо роҳи фоҳишагӣ пул кор мекард ва клиентоша боша дар хона қабул мекард дар ҳузури фарзандош ки шумораи ӯ ба 13 нафар мерасид. яъне ки кӯдакҳо аз хурдишон медонистанд ки мард бо зан чӣ кор мекунад. аз ҳамин хотир ғайриёдӣ нестай коре ки баъдан Белинда мебина. яъне ки як рӯз мебина ки Педрои 8 сола ҳаракат кардистай ховари 7 солаша таҷовуз кунад. коре ки ин зан мебина чунон ӯра ғазабӣ мекунад ки Лопеса аз хона берун мепартояд ва мега ки раи хонара баргаштанаша фаромӯш кунад. ман намедонам барои чӣ ин зан ин қадар ҳайрон мешавад дар ҳолате ки дар чунин условия кӯдакора калон кардагия. ман намедонам ки ӯ аз ин кӯдакҳо чӣ интизор буд. хай тамошо мекунем далчи. муддати як чанд ҳафта Педро дар мусурка хоб рафта аз ҳамуҷа мехӯрд ва параллелна модарша илтиҷо мекард ки ӯра ба хона роҳ бита. ба ҷои ба хона раҳ додан, зан кӯдака ба автобус савор карда 200 мил аз хона дур роҳӣ мекунад ба пойтахти Колумбия, Боготу. ва дар ӯ ҷам чихеле ки фаҳмиден ягон курорт набуд. дар ӯ ҷам оварагардӣ мекард то ҳамон вақте ки як ношиноси раво мехӯрад ки ӯ ба хонаи худаш даъватш мекунад. баъдан маълум мешавад ки Педро ба қабқони педофил афтидагия, яъне педофил шахсое ҳастанд ки кӯдакҳоро мерасанд ва маҷбур буд ки ҳама хоҳишҳои ӯро иҷро кунад. мешид ҳолатҳое ки ба як миқдори пули муайян ӯ одам Педрора дигарода аренда медод, ҳамин хел одамои мисли худашда, то ки ӯра истифода баранд. танҳо дар синни соли 12-солагиш аз одаме ки ӯра озор медод метавонад бигрезаву ва дар кӯчаҳо талбандагӣ кунад. дар уҷа як зану шавҳари солхӯрдаи пири миссионери амрикоӣ кӯдака мебинанд ва писархон мегиранд, мебаранд, мешуванд, тозаш мекунанд, дар мактаби барои ятимо дохилш мекунанд. аз ӯдаи хондан ӯ намебарояд. ба сабаби тарбияе ки модараш ба ӯ додагӣ буд ва чихеле ки фаҳмиден то 12-солагиша ба чӣ кор машғул буд, яъне ки синфҳои болоида хизматрасонии танфурӯшӣ мерасонанд. кор то ҳамин ҷойра меравад ки одамое ки аз хизматрасонии ӯ истифода мебурданд қариб ки директории ҳамон мактаб мешед. дар натиҷа Педро аз мактаб чӣ қадаре ки метавонад сум ҷамъ мекунад ва мегрезад, яъне ки айни замон ӯ ҳамин қадар пули дошт ки тавонад танҳо зиндагӣ кунад. вақте ки пулаш кам мешид талбандагӣ мекард, баъдан дуздида гузашт ва дар вақти ба балоғат расиданаш ба як банда ворид мешавад. бандаи мошиндуздо. ӯ мошинҳоро ғорат мекарданд, запчастоша дар компанияҳои мошинфурӯшӣ мефурӯхтанд. як рӯз Педро ба рафиқош нақл мекунад дар бораи шахсе ки ӯра истифода мебурд, азоб медод ва ӯ пешниҳод мекунанд ки биё мерем хабараш мегирем.
таҷовузгари пир аз гиргоҳи ёш зора мекард, илтиҷо мекард, ки ӯра азоб натан, не ки ино боша муддати як чанд рӯз ӯра кургавой пора кардан мегиранд ва баъдан зинда ба зинда пӯстша аз баданаш ҷидо мекунанд. чӣ хеле ки фаҳмиден, дар ин ҳолат ӯ чӣ информатсияе ки ёда дар корай мета аз ҳамин пирамарде ки ӯ пӯстша аз сараш кандан суроғаи дигар таҷовузгарое ки писара ба ӯ аренда доданд мегиранд ва ҳар як кадоми ӯрам ҳамин хел азоб интизор буд. баъдан Педро ҳис мекунад ки чӣ қадар ширин қасос гирифтанд. вақте ки ӯра политсия меқапа, ӯ гуноҳи худша рад намекунад ва мегӯяд ки ӯ ҳақ дошт қасос гирифтанда. суд ҳамаи корора ба назар мегира ва тарафи Педро мешавад. танҳо 7 соли паси панҷараш мета барои 5 куштор, ки чӣ хеле мефаҳмем ин хеле ҳам камай дар ҳолати ин қадар даҳшатнок куштани одам. чӣ намуд қонуну қоида ҳастаи дар турма Педро рӯзи якум аллакай дарк кард, вақте ки ду марди калонсол ӯра мерасанд. рӯзи дигар дар турма ҳама дар бораи Педро дарак меёвад ва истифода мебаранд ӯра. баъди ҳамаи корро Педро боз дубора дар бораи қасос гирифтан фикр мекард. як қошуқчара тез карда дар муддати 2 ҳафта 4 каса мекуша. бозам агар шумода ғайриёдӣ натова барои кушторо танҳо 2 сол зам мекунанд дар заключениш. не ки аз ҳама да ғайриёдигиш ҳамияе ки ҳамин сроке ки якҷоя 9 солай то охира Педро намешина ва дастсрочна ӯра озод мекунанд. вақте ки ӯ ба озодӣ мебарояд ҳамаи одамое ки ӯра таҷовуз карда буданд аз онҳо қасос гирифтагӣ ӯра куштагӣ буд. бояд аз ки қасос бигирад? ҳеҷ кас дигар нест. не ки қасос гирифтан барои ӯ ширин тофтагӣ буд. ӯ мехоҳад ки аз тамоми ҷаҳон қасос бигирад барои зулмшон. не ки дараҷаи як гап буд ки танҳо аз ҳамон одамое метавонист қасос бигирад ки аз ӯда беқувваттаранд, зану духтарчаҳо. аз Колумбия ӯ мекӯчад ба райони кӯҳии Перу, ки дар оҷа населенияи индейцо зиндагӣ мекарданд, ки ӯ хеле ҳам дилисоф буданд ва зудбовар мекарданд. вақте ки ба кӯча мебаромад, ҷустуҷӯ мекард танҳо духтароеро ки махсусан намуди зоҳирӣ доштанд, яъне ки чашмои бегуноҳу ҷавон. баъдан ӯро фиреб мекард бо ҳар гуна тӯҳфаҳои хеле ҳам ночиз ба мисли ойначаву шонача ва ваъда мекард ки агар ки бо ӯ бираванд бо дигар хел тӯҳфаҳо ҳам меташонд. вақте ки духтар розӣ мешид, ӯро бо бинои кӯҳнаву партофташуда бурда як чанд маротиба маҷбуран таҷовуз мекард. баъди аз кори ҳароми худаш сер кардан, ӯ духтара чӣ қадаре ки метавонист азоб медод, не ки то ғуруби афтоба намекашт. ман мехостам ки якумин марди ӯ бошам дар ҳаётшон ва намехоҳам ки баъди ман каси дигаре боша ва ман мехоҳам ин корро ҳамон ҳолате бикунам ки дар чашми ӯ нигоҳ кунам ва ӯ мара бина. аз ҳамин хотир ман ин корро дар рӯзи рӯшан мекунам ва ҳаловат ман танҳо дар ҳамон ҳолате мегирам ки ӯро мекушам. гапҳое ки ман гуфтаистам ҳар кас намефаҳмад, танҳо ҳамон одамое мефаҳманд ки ягон каса куштагиянд, мега Педро Лопес. усулҳои куштани Педро хеле ҳам даҳшатнок буд. аз 5 то 10 дақиқара қиртақи духтарора меҷиқид ва буғӣ мекард. баъдан оинара дар дами нафасшон медод, то ки тафтиш кунад оё ӯ нафас мекашанд ё не. бештар кӯдакҳоеро ки ӯ мехост истифода бара баъдан бикуша, и кӯдакҳои туристои европеец буд, олмониҳо, англичанҳо ё ин ки шведҳо. не ки европеецҳо ҳеҷ вақт кӯдакҳои худшона аз назари худшон дур намекарданд. ӯ қабри кӯдакҳое ки бояд бикуша пешакӣ меканд. баъзе вақтҳо мешид ки 3-4 духтарчаеро ки куштагие дар қабр ҷо мекард ва бо ӯ суҳбат мекард. дар аввали ба мисли як вечеринка буд, не ки аз байн чанд қадар вақт гузашт, ман аз ин кор сер шидам ва ин кор мара нафорид. аз чӣ хотире ки ман ба ӯ суҳбат мекардам, ва ӯ боша намеҷунбиданд. ман ба ҷустуҷӯи духтарои нав рафтам. шаҳрвандое ки дар ҳамон территория истиқомат мекарданд, вақте ки кӯдакҳошонро гум мекарданд, фикр мекарданд ки ягон мафия ӯро дуздидагия ва баъдан мефурӯшад ба ягон гурӯҳҳои дигар. падару модарои бечора фикр мекарданд ки ягон вақт кӯдакҳои ӯ ёфт мешаванд. танҳо соли 1978 Педро зиёда аз 100 духтара куштагия. не ки як вақт Педро Лопес хато мекунад ва дар натиҷаи хатогиш индейцҳо ӯро дастгир мекунанд, бурда дар як ҷо то
қиртақша мегуронанд. дар сараш сахрни сироп рехта якчанд муддат интизор мешаванд. мурчаҳо маззаи ширини шакара фаҳмида ба сари Лопес ҳуҷум мекунанд ва ба хӯрдан оғоз мекунанд. албатта агар ки ба ин кор ягон кас халал намерасонд, Педро мемурд дар натиҷа. Не ки дар ин лаҳза як зани амрикоӣ пайдо мешавад. ин зани амрикоӣ индиецоро розӣ мекунонад ки худшон ӯра накушанд ва ба дасти политсия битанд, то ки қонунӣ ӯра ҷазо битанд. баъдан ӯра аз қум мекананд ва ба багажники зан ҷойгирӣ мекунанд. индиецо бовар доштанд ки Педрора ба политсия мебара изан, не ки дар граница изан Педрора ба пограничникои колумбиец меспора. пограничнико 3 рӯз ӯра дар кепезе мехапанд ва баъдан сар метаншанд. дар ин ҳолат бисёриё боша фикр мекунад ки одаме ки ин қадар гуноҳ карда ягон ҷазо нагирифт, мумкин фикр кунад ки ягон знак боша ва баъдан аз кори худаш даст каша. бале, ин хеле мекунад. аз кораш даст мекаша, не ки бо даст намекаша. яъне чӣ хел? баъди ҳисоб мекунад ки колумбийцора куштан ин гуноҳ ва ба Эквадор мегзара. баъдан Педро қоил мешавад ки дар Эквадор духтаро бештар ба ӯ маъқуланд. ӯ бегуноҳанд, зудбоваранд ва нежниянд. аз ҳамин хотир дар як ҳафта 3 духтар мекашт. дар натиҷа ӯ мегӯяд ки ман аз ин фоҳишаҳо 300 нафарша куштам. ин омахта шидагӣ буд ки ҳама одамоеро ки мекуша дар як чиқрӣ гур кунад. обхезие ки дар шаҳри Амбати Эквадор шид, 4 та аз ҷасадҳои духтарора ба берун мебарорад. 3 каси уно чунин бераҳмона буғӣ кардагӣ буд ки чашмошон аз косахонаи сарошон баромадагӣ буд. баъди ин кор шаҳрвандон мефаҳманд ки дар территорияшон маньяк ай. овозаҳо ба тамоми Амбат ва ба деҳаҳои наздикӣ паҳн мешавад. аз байн 3 рӯз мегзара дар бозорча Марияи 10 сола ба дасти Педро Лопес меафтад. хушбахтона модари духтарча мебинад ки як шахси ношинос аз дасти духтарчааш дошта ӯро ба кадом тарафи мебарад ва доду фиғон мекунад. дар натиҷа одамо Педроро дастгир карда латтукуб мекунанд ва баъдан ба политсия меспоранд. тасдиқ шидагӣ набуд ки ҳамин маньяке ҳастад ки ҳамун 4 духтари аз об баромадагиро куштагиай. ба политсия ӯро меспоранд барои аниқ кардани ҳамин кор. дар бораи дигар куштанҳо намедонанд, танҳо дар бораи 4 кас медонанд ки обхезии ӯро шушта баровард. дар камерае ки Педро Лопес қарор дошт, як маньяки дигара детектив Гонсалеса под прикритие ҳамчун яке аз маньякҳои дигар ҷойгирӣ мекунанд. барои Даниёра аз Педро гирифтан. гарчанде ки детектив намедонист ки маҳз ин ҳамин одаме астае ки духтарро буғӣ карда куштагиай, не ки метарсид ки яке ҳамон набоша. аз ҳамин хотир дар қиртақаш палатенса печонда хоб мерафт, то ки шабура ҳам буғӣ накунад. танҳо аз байн 1 моҳ мегзара, баъд Педро қоил мешавад ба сокамерникаш ки зиёда аз 100 духтара куштагиай. баъдан Лопес политсиёро ба як чиқрие меорад дар Эквадор ки 53 кас дар уҷа гуронида шудагӣ буд. а баъдан аз ҳамкорӣ бо политсия даст мекашад. албатта ки кори ӯ ягон смисл надошт. барои чӣ кора мекунад, иш нофаҳмо. хай медонем ки одами соғ набуд. не ки всё-равно аз байн 2 моҳ мегзара, ӯ қоил мешавад ба гуноҳҳои кардагиш, худша гунаҳгор меҳисоба ва ба куштори 110 кас қоил мешавад. а политсия боша меҳисобид ки ӯ зиёда аз 300 духтара куштагиай дар синни соли аз 7 то 20 солара, танҳо дар Эквадор, Перу ва Колумбия. соли 1980 Педро Лопеса дар Эквадор ба муддати 20 сол аз озодӣ маҳрум мекунанд. ҳозир шумо фикр мекунед мисли маворе ки чӣ ба ин қадар кам ӯро бояд ки ҳукми қатл медоданд, не ки дар ӯ вақт яке аз наказаниҳои сахттарин ҳисобида мешид дар Эквадор. аз байн 18 сол мегзара, ӯро дастфарӯшна озод мекунанд. баъд 1 соати озод шудан аз тирма дубора ӯро политсия дастгир мекунад. не барои куштори нав, не барои иҷро накардани қонунгузории муҳоҷиратии Эквадор ва ӯро ба властои Колумбия метанд ва дар натиҷа 2 соли дигарша дар беморхонаи касалиҳои рӯҳӣ мегзаронад. баъди 2 сол ӯро просто сар метанд ба озодӣ ва ӯ нобуд мешавад. ҳамин хел маълумот ҳастае ки специална Педрора аз беморхона озод кардан, баъдан дуздидану куштанд. ҳамин хел маълумот ҳастае ки наздикои шахсоне ки ӯ куштагишон буд, як миқдор
пулиро ҷамъ кардан барои киштани ӯ. ба хотире ки дар амрикои лотинӣ таъсири группировкаи мафиёзо хеле ҳам баландай, ин версияи дар бораи киштор аз як тараф боваркарданӣ ба назар мерасад. Ва ба ғайр аз ин боз як версияи дигар ҳастае ки айни замон Педро дар Америка зиндагӣ мекунад бо ному насаби дигар. бародаро фикри ҳақиқатона дар комментария бинависен. Дар канали нави мо подписатсия кардана фаромӯш накунед. Ба инами кружок бигзарен, подписатсия кунен. дар ӯ ҷам видеоҳои хела ва хела ҷолиб мешавад. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.